Ассаламу алейкум, добрый вечер всем! шарифи рамазон наздек аст ва мо бояд либосҳои муносибро ба бар кунем. барои шумо ин либосҳое ки сифаташон бисёр хуб ва олӣ аст тавсия медиҳем. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран бода худи ҳозир нависед. салому алейкум дӯстон, ба канали шермардон хуш омадед. мо ба видеоҳои ҷолиби худ имрӯз хотири шумо мухлисони ММА-ро шод хоҳем кард. бо диққат видеоро то охир ҳатман тамошо кунед. Дана Уайт, президенти UFC, картаи ҷангии ҳозира ва охирини турнири UFC Vegas 70-ро пешниҳод кард, ки дар ин ҷо пас аз 2 рӯз варзишгари тоҷики мо Нурулло Алиев бо рекорди 8/0 бо варзишгари брезилагӣ Рафаэл Алвес бо рекорди 20/11 дебют дорад. Нурулло Алиев: бо Алвес мо метавонем дар стойка биҷангем. Нурулло Алиев, варзишгари тоҷик, дар вазни сабаки UFC фикри худро дар бораи набарди навбатии ки бо Рафаэл Алвес дар мусобиқаи UFC Fight Night 220 ки шаби 26 феврал дар Лас Вегас баргузор мешавад, пешниҳод кард. Метавонем дар стойка биҷангем. Дар замин низ ҷангида метавонем. ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар партер хуб меҷангад. дар вақти муҳориба маълум мешавад чӣ гуна бояд биҷангам. ҳамаи ҳариф таҳдид мекунад. Алвес варзишгари пуртаҷриба аст. ба қафас баромада як муҳорибаи ҷолибро пешкаш хоҳем кард, гуфт Нурулло Алиев. бояд гуфт ки Нурулло охирин муҳорибаи худро бар зидди Ҷош моҳи сентябри соли 2022 дар шоу намоиши Dana White's Contender Series гузаронид. дар ин муҳориба муваффақият насиби варзишгари тоҷик Нурулло Алиев бо усули нокаут дар раунди якум шуд. Алвеси 32 сола бошад муҳорибаи охири худро моҳи июли соли 2022 дар турнири UFC 227 бар зидди Дрю Добер гузаронид, ки дар раунди сеюм бо усули нокаут шикаст хӯрд. барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Нурулло ба пеш нависед. муҳориба шоми 25 оғоз мешавад ба вақти Тоҷикистон соати 20:00. прямои эфири ин муҳорибаро дар сайти UFC Fight Pass тамошо карда метавонед. агар ба шумо ёфтани ин сайт душвор бошад, мо силкаашро дар телеграм каналамон мегузорем, ки бе ягон душворӣ метавонед тамошо кунед. силкаи телеграм каналамон дар комментария. дар омада худи ҳозир обува шавед то ин муҳорибаи ҷаззобро тамошо кунед. дӯстони азиз, ин буд видео омода намудаи мо аз ҷони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пироз бимонед. хайр. Нурулло, он пережил тычок в глаз и затем без проблем сделал свое дело. Хотите подключить Ground and Pound? Берите пример с этого парня. Да, поздравляю, приятель. Ты в UFC. Нурулло Алиев, поздравляем!